ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб подписчикои Сауда ТВ. числа 8 сентябри соли 2025 сол мо дар Душанбе бачаҳо лаби дарё ҳай битонка дар қарор дорем. омадем аз моси 46 иҷа ёвар аст ку гардиши саховат мешавад. иҷа биайди иҷа ёвари мо, хонаи мо дар пушти ёвар. анаму дом дар қарор дорад. доми мо чанд этажаи бародар? 9 этажа дом, хона дар 3 этажаи. видеоро тамошо кунем. просто нархи зур, варианти беҳтарин барои харид кардан ва зиндагии шоҳона. нигоҳ кунем бачаҳо, мерем тарафи хона. видеоро хушук тамошо кунем, дар видео лайк монен, рақамҳои соҳибхона дар рӯи экрани шумо. оиди хона чӣ маълумот даркорад бигирем. тарафи хона мерем, тамошо мекунем бачаҳо. дӯстони азиз, мо дар 3 этаж қарор дорем. иҷа хонаи мо. опчи 4 дар хона. кухни, баня, ҳоҷатхона, балкон. хайно чизи чораш. видеоро сабр кард тамошо кунен. нишонтон метем, баъдан маъқул боша. рақамҳои соҳибхона мегзорам, занг бизанед масакни бачаҳо. иҷа мешавад масъалаи душ. ҳамин ҳолат. душ. иҷа калидор. 5 ба 2.5 бачаҳо азиз. иҷа хонаи якум. ин хона 5 ба 3 бачаҳо азиз. хонаи 5 ба 3. ҳозираша 2 оила зиндагӣ дорад. ина 6 ба 5. хонаи 6 ба 5. ин ҳамин ҳолат бачаҳо. ремонташ замонавӣ кардагӣ. аз сабабе ки 2 оила зиндагӣ мекунанд, савдош мекунем. абои фасон, қулино. хай ин ҳамин ҳолат. серьёзни харидорода бояд чинем чи муомила мешавад бачаҳо. занг бизанем. пам хондесте. инаи хонаи 3 бачаҳо азиз. хонаи 3 мо. тамошо кунем. вазифаи мо фақат фаҳмондан, нишон додан бачаҳо, аз шумо харид кардан. ина инҷа бачаҳо азиз. хонаи 4 бачаҳо. баъдан балкон мешавад. ина ҳамин ҳолат. инҷа кухни. кухни, балкон. иҷаш бошад газхона. чихел калона, калони хушро. тирезача барои берун. ҳавои тоза. дар инҷа ов чихел бошад. овзун беҳтарин ов. чи ака? кондитсионер? кондитсионер. инҷа балкон. хоб дӯстон, ҳамин хона ҳай караҷӣ. ин ҳамин хона савдо мешавад. масъалаи нархаш. чанд сума ака нархаш? $98,000 гуфтен. $98,000. хай ба сумми Тоҷикистон муқоиса кунен. рақамҳои соҳибхонаро мегзорам, занг занем масъала кунен. хонара чихел ки фаҳмондем дар Душанбе, лаби битонка, гардиши саховат, пеши ёвар, доми 9 этажа, хона дар 3 этаж. чанд квадрат ака обшами намедонен? обши 4 хона. хами хонаҳои 6 ба 4 ва 5 ба 4 ҳам хеле кардем дидем бачаҳо азиз. рақамҳои соҳибхонаро мегзорам. боз маълумоти пурраша метонен бигирен. ҳаракат карда фикротона таги комментария нависен. дар видео лайк монен, дар канал обуна шавен. рақамҳои хидмат мегзорам барои қабули реклама. чизе боша муроҷиат метонен.
баъдан рақамҳои соҳибхона дар рӯи экрани шумо $98,000 бо як чинемчи иншоалло арзонтон мекунад. Занг зарем бачаҳо, зиндаву сарбаланд бошед. Рамат Кимора тамошо мекунем.